ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинҳо арзони бадай ай 7000 сомон сар мешаванд. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номери имо ватсап роӣ кунен. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. бошад навора сар мекунем бародарон. ҳамин шумо хоҳиш мекунем ки видеонавора дар имотон падилиса кунен. марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ дӯстон, Mercedes Benz C-класса ки соли бароишуш 1997 солаи сидишӯриш дизелае. объём моторош 2 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки 4 баллони нав саистани мошин беҳадибат зура, яъне ки Mercedes классика гуфтагиай. светош намхе бриз шампане бардони азиз рочна фурӯхта мешавад. мошин бе ягон камбудиай қарор дорад дар шаҳри Истаравша. нархаш 45000 сомонияе ки бо кадами харидори аниқай савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гиред. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон, Opel Vectra B, яъне ки Opel Duty дӯстон. соли бароишуш 1998 солаи сидишӯриш бензин газ дорад, кор мекунад. моторош модулай бардони азиз. мошина коробкаш механикай дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина молодёжни кардагии мегасои барои худам тайёр кардам, аз сабаби ки пул дар кошта ба ҳамин хотир мефурӯшанд. мошин нав краска кардагия 4 баллон шунавай кондитсионер дорад. самбуфер магнитофон ҳастае ки чихӯлои 700 сомона задагии мега. мошин бе ягон камбудия 1 сола ҳуҷҷат дорад ва умуман такси задагӣ нестае. мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад. нархаш 29000 сомонияе ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои Россия ва рақамҳои Тоҷикистон шон аста имо ватсап дорам, метавонед дигар маълумотша гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст Opel Astra F дар кузуфи хачбек. соли бароишуш 1994 солае ки сидишӯриш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибуш свети раднои хчай. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархаш 18500 сомонияе ки бо савдо ҳам мешавад. мошин бе ягон камбудия гуфтага дар ҳамин номерошон имо ватсап доранд. кадом метавонед агар харидорен метавонед дигар маълумотша гиред. чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi бародарон. соли бароишуш 1995 солае ки сидишӯриш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 1.5 прастои каммасраф, коробкаш механика. 4 баллон нав, яъне ки 90% гуфтагиай соҳибшон ки нав гирифтаган 1 моҳ пешаинха. мошин бе ягон камбудия дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки свети радноишай. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 18000 сомонияе ки бо муомилаи хуб дорад, мега соҳибуш, яъне ки арзон мекунем. рақамошон дар поёни видео. кадом метавонед агар харидор бошед метавонед муроҷиат кунед, маълумоти бештараша гиред. панҷум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон, Daewoo Leganza ки соли бароишуш 2000 сидишӯриш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 8 литраи коробкаш механикаи мошин саистияниш нормалния гуфтагиай соҳиб. мошин дар хона хова, яъне ки ҳеҷ канес ҳай канад намедонам дӯстон. хай мумкин ягон мелечовка корам дошта бошад, нашод ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад ки нархаш 7000 сомонияе бо савдо ҳам мешавад. кадом метавонед агар харидор бошед, агар мошина нафурӯхта бошад, то видео бо баромадана метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гиред. марҳамат. шашум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Daewoo Lacetti ки соли бароишуш 2007 солае сидишӯриш бензин газ дорад, кор мекунад.
объеми моториш 1.6 простои аст. коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техникае ки 4 та балониш миёнае. фақат камбудиш ҳаме ки камтарак бамперошда камбудӣ аст, яъне ки царапе надорад. амира минус мекунем, яъне ки пули расходша метиҳанд. мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. дига ҳамаҷо 100% нархаш 28 000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад бардорон, дар поини видео номерошон аст, метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100%аша айхчон гиред. ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback атайга дӯстон. соли бароишаш 1994 солае ки судичвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми моториш 1.6 простоя, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. газ бензинаш 100% кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та балонаш навае. хадавоишам миёнае дӯстон, срочна фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри ҳисор қарор дорад. нархаш 22 000 сомоне ки бо савдо ҳам мекунем гуфтага. кадоме харидори аниқ бошад, 22 000 сомон савдо мекунанд. марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша гирен. агар шумо хеле мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорен, дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. ҳаштум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata. бардорон, соли бароишаш 2010 судишвориш гази холия ё тоқа газ катӣ мешаванд. раднои айхчонае. объеми моториш 1.8 литрае, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае гуфтагаи соҳибшон, срочна фурӯхта мешавад. хай кадометон агар харидор бошен, дига маълумотша мегирем. мошин дар пойтахт қарор дорад. дар шаҳри душанбе. нархаш 10 500 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. соҳибиш гуфтагаи кадоми харидори аниқ бошад, муомилаи хуб мекунем ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад. ягон вариант дошта бошад, метавонед ки дар рақамошон пешниҳод кунед. лайкотонро монем бардони азиз, чӣ мошине ки талаб кунед дар комментаро нависед, мо мемонем. наҳум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон, як дигар Daewoo Nexia аст ки свети сафедчае. соли бароишаш 1998 солае ки ман фикр мекунам Nexi Узбекияе. хабо дига маълумотша мегирен. судишвориш бензини холияе. объеми моториш 1.6 литрае. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яъне ки соза мега састияниш балонашам миёнае. мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. нархаш 10 000 сомония ки бо муомилат дорад, яъне ки савдо ҳам мешавад. кадометон агар харидор бошед, ягон вариант доред, рақамошон дар поини видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%аша ай соҳибшон гиред. даҳум мошини фурӯшӣ навбати дӯстон аст. ваз 2106 ки бардороне ки хоҳиш карда буданд. ваз 2106 арзонош амонем. соли бароишаш 2000 судишвориш бензин газ дорад, 100% кор мекунад. объеми моториш 1.6 литре, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникае мега соҳибшон. 4 та балони миёна дорад ва 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад. дар Қурғонтепа. нархаш 8000 сомония ки бо савдо ҳам дорад. арзон мекунем гуфтага. рақамошон дар поини видео дӯстон, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%аша гиред. мо боша навора давом медиҳем. 11 мошини фурӯшӣ дорем ки бардорон Opel Vectra A, яъне ки Opel Vectra. соли бароишаш 1993 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми моториш 1.8 литре, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони нав дорад. 1 сола ҳуҷҷат кардаги аст. мошин нағза гуфтага састияниш хай чӣ хеле ки сошам кӯн набошад, не ки састияниш соза мега соҳибшон. мошин дар пойтахт қарор дорад. дар шаҳри душанбе. нархаш 13 000 сомония ки бо савдо мешавад. мошина чӣ хеле соҳиб гуфтага ки мошин фақат дастихташ дагаштага, иншоалло ки баракат меёбад гуфтага. кадоме ки мехарад, марҳамат рақамошон дар поини видео метавонед дига маълумотша гиред. 12 мошини фурӯшӣ ваз 2111 ки яду бардор хоҳиш карда буд. соли бароишаш 1981 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад.
объем матош 1.5 пластовый кам масраф аст. Коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. свети радноиша 4 диска 4 баллони миёна дорад ки хатдавоиш ҳам миёна аст. бардорон мошин дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. нархаш 7000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқ бошад дар ҳамин рақамошон гуфтагиаш занг зананд ва бештар маълумотшон мефаҳмонем ва савдо ҳам мекунем. дӯстон, ногуфта намонад ки шумо агар любой намуди мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои реклама доред, дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо реклама мемонем. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.